дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон. дар ноҳияи Масчоҳ коргоҳи истеҳсоли кислород бунёд мешавад. ҳушдори кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз 3 рӯзи пурбориш ва хатари сангрезию тармафароӣ дар роҳҳо. аъзои як хонавода ва аз 20 сола боло эълони номи 6 тоҷикӣ ҳалокшуда дар Волгоград. Лавров мегӯяд, Русия барои боз кардани маркази муҳоҷирон дар Тоҷикистон мубориза мебарад. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Зиёзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад Зиёзода Сулаймони Ризоӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд озод намудани Маҷидӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад Маҷидӣ Бахтиёр Саид Аҳмадзода бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Бӯстони вилояти Суғд озод намудани Ҳошимзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад Ҳошимзода Раъно бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Бӯстони вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри истиқлоли вилояти Суғд озод намудани Зоҳидзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад Зоҳидзода Даврони Абдуқодир бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри истиқлоли вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Ашти вилояти Суғд озод намудани Мирдадо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад Мирдадо Зариф Мирмуҳаммадӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Ашти вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Зиёзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад Зиёзода Сулаймон Ризоӣ муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Каримзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад Каримзода Саъди Ғаффор вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд таъин намудани Ҳошимзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад Ҳошимзода Раъно иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бӯстони вилояти Суғд таъин намудани Муинӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад Муинӣ Мавсума Муинзода иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бӯстони вилояти Суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 26 январи соли 2022.
фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри истиқлоли вилояти суғд таъин намудани маҳмудзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад маҳмудзода қайюмҷон иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри истиқлоли вилояти суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 26 январи соли 2022 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи раиси ноҳияи 8 вилояти суғд таъин намудани муҳаммадзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳад муҳаммадзода шӯҳрат раиси ноҳияи 8 вилояти суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 26 январи соли 2022 дар ноҳияи масҷоҳи вилояти суғд корҳои таъмиру навсозии шӯъбаҳои ҷарроҳӣ, амрози занони ҳомила ва сохтмони коргоҳи истеҳсоли кислород дар беморхонаи марказии ноҳия идома доранд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. шӯъбаи ҷарроҳии беморхонаи марказии ноҳия бо дастгирӣ ва маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи масҷоҳ таъмиру навсозӣ шуда истодааст. шӯъбаи амрози занони ҳомила аз 5 ҳуҷра ва 15 кати табобатӣ иборат буда дар тӯли фаъолият бори аввал аст ки таъмиру навсозӣ мешавад. соҳибкорони маҳаллӣ иқдом гирифтанд ки дару тирезаҳои шӯъбаи мазкурро ба дару тирезаҳои пластикӣ иваз намуда ҳуҷраҳои табобатии онро рангубор намоянд. дар назди беморхонаи марказии ноҳия коргоҳи истеҳсоли кислород бунёд карда мешавад, зеро дар авҷи гирӯдорҳои пандемия норасоии кислород дар беморхона мушкилиҳои зиёдӣ ба вуҷуд оварда буд. ҳоло бо дастгирии мақомоти иҷроия сохтмони ин коргоҳ оғоз гардида таҳкурсии бино гузошта шудааст. коргоҳи мазкур ба 18 нуқтаи кислород таъминкунӣ шӯъбаҳои амалиёт эҳё ва таваллудхона инчунин дигар муассисаҳои табобатии ҷамоату шаҳракҳои деҳот нигаронида шудааст. баробари бунёди ин коргоҳ мушкилоти норасоии кислород дар ноҳия аз байн хоҳад рафт. беморхонаи марказии ноҳияи масҷоҳ соли 1964 бунёд гардида дорои 275 кати табобатӣ ва 12 шӯъбаи муоинавию муолиҷавӣ мебошад. аз санаи 28 то 31 январи соли равон дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳаво ноустувор мешавад ва боришоти шадиди борону барф дар назар аст. дар ин бора кумитаи ҳолатҳои фавқулодда бо истинод ба оҷонсии обу ҳавошиносии кишвар хабар медиҳад. тибқи маълумоти обу ҳавошиносон санаҳои 28-29 январ ноустувор шудани ҳаво ба амал омада дар ҷумҳурӣ боришоти шадиди борон ва дар баландии зиёда аз 2000 метр боридани барф пешгӯӣ мешавад, омадааст дар хабари кумита. ин ниҳод меафзояд аз санаи 29 то 31 январи соли ҷорӣ дар баъзе ноҳияҳо фаромадани туман дар назар аст. дар робита ба ин кумитаи ҳолатҳои фавқулодда барои пешгирии садамаҳо дар роҳҳо аз ронандагон эҳтиромона хоҳиш ва хотиррасон мекунад ки пеш аз сафар воситаҳои нақлиёти худро омода созанд чархҳои тобистонаро ба чархҳои зимистона иваз кунанд. тавсия дода мешавад ки мошинҳои боркаш занҷирҳои зидди лағзиш дошта бошанд ва ҳангоми ҳаракат дар минтақаҳои кӯҳӣ меъёри суръат ва фосилаи муқарраршудаи ҳаракати байни мошинҳоро қатъиян риоя намоянд. илова бар ин ниҳод аз ронандагон ва тамоми шаҳрвандон дархост намудааст ки дар чунин рӯзҳо бидуни зарурат ба сафар набароянд. ному насаби ҳар 6 тоҷикистонии ҳалок шуда дар вилояти Волгоград маълум шуд. 2 нафари онҳо аъзои як хонавода буданд. намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ному насаби 6 муҳоҷире ки бар асари заҳрулшавӣ ҳалок шуданд нашр намуд ки инҳо Саломов Идибек Мирзохоҷаевич соли таваллудаш 4 апрели соли 1992, Файзиддин Нуриддин Айниддинович соли таваллудаш 4 марти соли 1985, Кабутов Саид Акрам Ҳусниддинович соли таваллудаш 17 феврали соли 2000, Муҳаммадҷони Раҳмон Али соли таваллудаш 7 феврали соли 2000, Файзиддинов Қобилҷон Комилҷонович соли таваллудаш 13 марти соли 2001, Файзиддинов Қосимҷон Комилҷонович соли таваллудаш 4 июли соли 2002. ин ниҳод нагуфт ки муҳоҷирони заҳрулшуда аз кадом минтақаи Тоҷикистон ҳастанд. аз сафорат ба Спутник Тоҷикистон гуфтанд ки 2 нафар аз фавтидагон Қобилҷон ва Қосимҷон Файзиддиновҳо аъзоёни як хонавода мебошанд. намояндагӣ зикр намудааст ки бо дарёфт кардани ин хабари нохушоянд бо мақомотҳои марбутаи Русия дар тамос шуда дар ҳамбастагӣ бо кормандони сафорати Тоҷикистон дар Русия ба Волгоград
сафарбар шуданд. ёдовар мешавем ки ҳодиса санаи 26 январи соли 2022 рух додааст. тибқи тафтишот ин 7 шаҳрванди кишвар барои анҷом додани корҳои зироаткорӣ ба вилояти Волгоград омада буданд. кумитаи тафтишот пас аз марги 6 муҳоҷири тоҷик дар вилояти Волгоград парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. ҳангоми кор дар гармхона 6 нафар аз оксиди карбон заҳролуд шуда, онҳоро коргари ҳафтум ошкор карда ба корфармо муроҷиат кард ва ӯ мошини ёрии таъҷилиро даъват намудааст. ҳоло муҳоҷири ҳафтум дар бемористон қарор дорад. русия иқрор дорад ки дар тоҷикистон, ӯзбекистон ва қирғизистон марказҳои омӯзиши муҳоҷирони корӣ ифтитоҳ шавад. дар ин бора Сергей Лавров, вазири корҳои хориҷии Русия, дар ҷаласаи Думаи давлатӣ изҳор дошт. ба гуфтаи ӯ маҳз шаҳрвандони ин давлатҳо бештар барои кор ба Русия меоянд. дар марказҳои махсус хоҳишмандони кор дар Русия забони русӣ ва қонунгузории кишварро пешакӣ меомӯзанд. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.